ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони шабакаи Knockout TG. Мо баргаштем ва акнун ҳама рӯза шуморо бо хабарҳои тозаву ҷолиб аз ҷаҳони ММА хабардор мекунем. Дастгирии шумо пешравии мову шумост. Дар ягон ҷо ба ҳузур нишаста лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Ислам Махачев омода аст бо Ҷек Дела Мадалена моҳи октябр дар шаҳри Абу-Даби муҳориба баргузор кунад. ҳоло Ҷек Дела Мадалена ба Ислам Махачев ҷавоби худро надодааст. дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? шумо ин муҳорибаро дидан мехоҳед? ҷавоби худатонро дар комментария нависед. то муҳорибаи Дастин бо Макс Холлоуей 2 ҳафтаи дигар боқӣ мемонад. ёдовар мешавем ки Дастин Порье дар UFC 318 бар зидди Макс Холлоуей охирин муҳорибаи худро дар корномаи варзишиаш мегузаронад. як факти ҷолиб оиди ин набард. дар UFC 143 Дастин Порье Макс Холлоуей ҷавонро ба UFC хушомадед гуфта буд. он шом Макс Холлоуей аввалин бор ба октагони UFC қадам гузошта буд. аммо ин навбат Макс Холлоуей омода аст ки Дастин Порьеро шикаст дода ба нафақа бифиристонад. дар ин муҳориба шумо киро мухлисӣ мекунед? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед. рӯзҳои охир дар ҷаҳони ММА баҳсу мунозираҳо оиди гузаронидани турнир дар хонаи сафеди Амрико зиёд шуда истодааст. худи турнир тобистони соли оянда ба нақша гирифта шудааст. агар ин мусобиқа баргузор гардад, ба фикри шумо дар набарди асосӣ кӣ баромад мекунад? ҷон ҷонс ё ин ки Конор Макгрегор? ҳоло бошад мегузарем ба хабари асосии видео. созмони ACA дигар Анис Снайпер Ёқубовро дар октагони худ дидан намехоҳад. дар ин бора Асланбек Бадаев дар мусоҳиба оиди Анис Ёқубов чунин гуфт: гуфтушуниди мо бо Анис хотима ёфтааст. мо дар алоқа ҳастем. мо дар шабакаи Инстаграм якдигарро пайгирӣ мекунем. ман дар бораи гӯштинги ӯ бо Муҳаммад Мукаев бохабарам. ба ман як ҳолат ҷолиб аст. ба Анис чӣ қадар пул ваъда дода бошанд? мо ба Анис 10 ҷамъи 10 яъне $20,000 ваъда дода будем. ба ман ҷолиб аст ки Анис чӣ қадар пул мегирифта бошад. Анис беҳтарин ҷанговар аст. санъати ҷанги ӯро бо бриллиант бағугузорӣ кунем кам аст. ҷанговаре ки фикру ақидаи худро бо боварии комил баён мекард, дар ними роҳ боз истод. дигар ҳеҷ гуфтание надорам. ба ӯ муваффақият орзумандам. ҳамчунин ба Муҳаммад Мукаев. бигзор ҷанговари далер ғолибиятро ба даст орад. ҳамчунин Асланбек Бадаев оиди бозгашти Анис фикри худро баён кард. агар шумо маро пурсед, ман 100% ӯро боз бармегардонам. агар Анис бигӯяд ки ман баргаштан мехоҳам. ман танҳо ба созмон хушомадӣ мегуфтам. аммо ман боварӣ надорам ки Магомед Бибулатов бо ман ҳамфикр бошад, чунки ӯ президенти созмон аст. ман ҳатто метавонам ӯро розӣ кунам то ин ки Анис баргардад, аммо ман ин корро намекунам, чунки ман аллакай аз пушти ҷанговарон муроҷиат кардан хаста шудам, гуфт Асланбек Бадаев. ҳама акнун шумо дӯстон дар ин бора чӣ фикр доред? оё снайпери тоҷик ба созмони ACA бармегардад ё ин ки пас аз муроҷиати Анис созмони ACA Анисро ҳамчун ҷанговар қабул мекунад ё ки не? фикратонро ҳатман дар зери видео нависед, чунки фикри шумо барои мо муҳим аст. бо ҳамин нашри имрӯзамро ба анҷом мерасонем. пайгири шабакаи Knockout TG бошед, зеро Knockout TG хабаррасони шумо аз ҷаҳони ММА аст. хайр, то пагоҳ.